ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз 6 марти 2026 сол рӯзи ҷамъа муборак шавад. Дӯстони азиз, мо навор кардем навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ. навори дароз дӯстон, аз ҳар як гӯшаву канори Ҳиндустон навор кардем, тамошо кунед. Аз ҷумла дар навор дохил мешавад якто аренда квартира. хонаи фурӯшӣ ҳастад аз шаҳри Ваҳдат, хона ҳастад аз шаҳри Хуҷанд, хона ҳастад аз Зафаробод, хона ҳастад аз шаҳри Ваҳдат, хона ҳастад аз шаҳри Кӯлоб, хона ҳастад аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз Конибодом, аз Муъминобод, аз Ҳисор, аз Бохтар. Хулоса ки аз ҳар як гӯшаву канори Ҳиндустон навор кардем, тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама дар WhatsApp муроҷиат бикунед ёки омада хонаҳотонро аз пешам навор мекунем. хулоса дар WhatsApp муроҷиат бикунед, навора шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин аренда квартира. аренда квартира ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи даҳум бо масоҳати 50 квадрата мегӯянд ки аренда меспорем. ин квартира дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе. моҳонаш 3800 сомон дӯстон. фақат барои оилавӣ дода мешавад. хоҳишмандам бе оилаҳо муроҷиат накунед. қисман мақсад одамое ки ҳамо оиладор ҳастен, фарзанд дорен, ҳамон нафародам метонем биспорем. наздикии мактаби 78 ва 57. ҳама чӣ наздикай. мактаб, садика, поликлиника, бозори Корвон, деҳқон бозор. хулоса ки кадомитон мегирен, яксола пардохт кунед мега. 3800 сум моҳонаш, 50 квадрат, духонага, этажи даҳум, Душанбе, Фирдавсӣ занг бизанед. яксола пардохт мехоҳем мега. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлегӣ равонкардагӣ. видеонавора хушрӯ тамошо кунед бачаҳко азиз. Саудо ТВ наворо мекунад, хушрӯ эътибор тиҳед. хонаи назди ҳавлегӣ дар шаҳри Ҳисор дар сентри Ҳисор дар марказ қарор дорад. кӯчаи Роҳи Оҳан, болои кӯчаи Вокзални. 4 хона, 136 метри квадратӣ масоҳати дохили хонаҳо. заминаш бошад 2.5 содиқа ташкил метиҳад. нарх бошад 489 000 сомонӣ. проекти фасон, о дар ҳавли стяжка, ҷой барои огород, об свет ҳаст. як қисм мега болои блок ва қисми дигар бо хишти пухтаҳай. техпаспорт дора, ҳуҷҷатҳо ҳастай 100%. хариду фурӯш бо нотариус. 2 беморхона пеши хонада, литсеи Нури Ирфон ва мактаби рақами 1 ва масҷид низ ҳастай. ремонтҳо дараҷаи олӣ. 489 000 сомонӣ занг бизанед дӯстон. ва дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ. нафарое ки аз ноҳияи Фархор хонаи назди ҳавлегӣ кофтесен, марҳамат дӯстон. хонаи мо назди ҳавлегӣ
масоати 3 сотиқ замин дора ва дорои 3 ҳуҷра. Шаҳраки Фархор, ноҳияи Фархор. 255,000 сомонӣ нархаш. ҳуҷҷатош 100%. ба тариқи нотариус қати оформид мекунӣ, мегирӣ. хитон дидесен хона чӣ хел ҳолат. бо семен блок дӯстон бардоштагӣ 3 сотиқ замин ҷудо кардагӣ 255,000 нарх мондагӣ занг бизанед. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи мо хонаи назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра. масоати заминаш 17 сотиқа ташкил метиҳад. ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқули, Чорумдалин, ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир 300,000 сомон нархаш. мақсад дӯстон азиз лозим бошад занг бизанед. яъне ки 17 сотиқ замин масоатам хеле ҳаст дӯстон. 4 ҳуҷра 300,000 сомон, ремонтош хушроак кардагӣ, фасон ба талабот ҷавобгӯ кардагӣ. хай пул лозим савдо мекунад. ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳун, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқули, Чорумдалинда қарор дорад. занг бизанед дӯстон. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага масоати 6 сотиқ замина ташкил метиҳад. мега дар кӯчаи Умари Хайём қарор дорад, шаҳри Кӯлоб. 280,000 сомонӣ нарх дорад дӯстон азиз. фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Кӯлоб, кӯчаи Умари Хайём, иборат аз 3 ҳуҷра хона бо калиддори калон, масоати замини 6 сотиқа, ҳуҷҷатои хона 100%, адреси Кӯлоб, кӯчаи Умари Хайём, хонаи рақами 126, канечкаи маршруткаи 7 хона дӯстон занг бизанед. ва дӯстон азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар этажи сеюм масоати 35 метри квадратиро ташкил метиҳад. Дружба народов 12, дӯстии халқҳо, шаҳри Гулистон, Бустон, Қайроқумда қарор дорад азиз. меган нархша 285,000 сомонӣ мегем. 35 квадрат, срочна сум дар кор. хайч хеле мебинен дар ами сентри шаҳри Қайроқум, кӯчаи дӯстии халқҳо да қарор дорад азиз. дар этажи сеюм ремонтош фасон кардагӣ. ами кадометон мақсад ки мегирен дар омада зиндагӣ мекунед. мардуми ҳамун тараф хушо ба ҳолтон лозимтон боша, агар занг бизанед бигиренаш. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар этажи якум. нигоҳ кунед дӯстон азиз. 3 ҳуҷрага, якум этаж, 110 метри квадратӣ. 110 метри квадратӣ бардир азиз. хуб, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, айни 63 б мега дӯстон. 599,000 сомон, наздикии мактаб, наздикии садик, наздикии масҷид, наздикии балнесаву донишгоҳ, 2 баня, 2 ҳоҷатхона, подвал дора 58 квадратай.
подвалш бо ҳама чизу чорааш мақсад мешавад. Бисёр арзон намешавад. 110 квадрат 599 000 сомонӣ занг бизанед дӯстон. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳасте ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон, доми хушроак. дуҳуҷрага квартира дар ҳафтум этаж бо масоҳати 50 квадрат метр. ин квартира дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи Хӯросон қарор дорад дӯстон. 365 квадрат дуҳуҷрага 50 квадрат дар ҳафтум этаж савдо мешавад 365 000 сомонӣ. одамое ки аз Ваҳдат ҳам дӯстон ҷои зӯрай, ҷои ободай, централни точка мегӯянд ку дӯстон, ҳамин наздикай да, ин тараф ба Душанбе наздикай, мақсад шароитҳои соз дорам. доми нави 7 ошёна хона бошад, дар 7-ум ошёна дуҳуҷрага масоҳати 50 квадрат бо таъмири хуб, балкон ҳам дорам. занг бизанед. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дуҳуҷрага квартираи фурӯшӣ ҳасте ки дар этажи якум бо масоҳати 46 метри квадратӣ. ин квартирае ки шумо мебинед дӯстон дар шаҳри Душанбе дохил мешавад, дар ноҳияи Фирдавсӣ. мо дар бораш гап мезанем, не толка ин квартира, дар бораи ҳамаи хонаҳо гап мезанем. шумо хушрӯ гӯш кунед. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 530 000 сомонӣ, 2 хона 46 квадрат. дар этажи якум воқеъ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Калхози Россия мегӯянд. бинои 8 этажа иборат аз дуҳуҷра, хуб, дар этажи якум 46 квадрат, об свет ҳаст, доимӣ ҳаст, ремонти нав замонавӣ дора, 530 000 сомонӣ занг бизанед. дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. бардори азиз, 149 000 сомонӣ хонаи наздиҳавлигӣ дар масоҳати 5 сотиқ замин, 4 ҳуҷра кардан, маҳкам кардан, коробка кардан, шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хайёмда қарор дорад. ассалому алайкум мардум. фурӯшӣ дар маҳаллаи Умари Хайём, документҳо 100%, назди мактаби 37. як хонааш ремонт дора. боз вариантҳои алишӣ ҳастай. ба як хонага ё духонага мебинем. вариантҳоро пешниҳод кунед дӯстон. 149 000 сомонӣ занг бизанед. дӯстон мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 75 000 сомон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо масоҳати 8 сотиқ замин, дорои 4 ҳуҷра. ноҳияи Муъминобод дар деҳаи Чимтол қарор дорад дӯстон. 75 000 сомон хона дар ҳолати миёна қарор дорад. коробка. ҳуҷҷатош 100% фавран фурӯхта мешавад. дар Чимтол наздикии мактаб. об ҳаст, свет ҳаст, наздикии мактаб қарор дорад. пеши шикатур кардагӣ. хона лойдевол. қисми дохили хона шикатур кардагӣ. чорниёк тайёр кардагӣ. кришаи хушрӯ кардагӣ. 75 000 сомон нарх мондагӣ занг бизанед. дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи якум бо масоҳати 44 квадрати метр. пушти тӯйхонаи Шоҳон мегӯянд. дар Зафаробод будастай. 250 000 сомон нарх дорад. рақамоша мегзорам. хона
тоза ва озода, ремонти нав, кухни гарнитур ҳаст, бо камакак муомила дора. Адрес пушти тӯйхонаи Шоҳон доми нав, 44 квадрат, духонага 250,000 сомонӣ. Нархаш бо савдо дора. Санг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен. дӯстон, мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар 7-ум этаж бо масоҳати 46 метри квадратӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 34-ум маҳаллаи 34-ум, микрорайони 34, 230,000 сомонӣ нархаш. срочна фурӯшӣ, хона стяжка шудагӣ, шкатур шудагӣ, монтаж сантехникӣ шудагӣ, ремонт иҷозат ҳастай. Кадомитон мегирен? 46 квадрата 230,000 сум мегем. ҳашти хела тайёр кардем, сум дар кор савдо мешавад. тирезаҳо часпондагӣ, далчи корша мекунен, занг бизанен. дӯстон, мегзарем ба 14-умин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. маҳаллаи Чаманзор 1, қитъаи 6. обши масоҳати ҳавлӣ 6.5 сотиқа ташкил метиҳад. дарвозаи фасон. хоб ду дар хонаи аднаскарди, дар бараш баня, ин тараф ҳоҷатхона, аловхона, кухни дар пеши хона, 4 тараф забор баланд карда маҳкам кардагӣ, 2 хонаи фасони хиштовак кардагӣ. савдо мешавад 190,000 сомонӣ. иншоалло ки бо муомила дора. занг бизанем бачаҳо азиз. дӯстон, наздикии мактаби нав, наздикии баллесаи фасони хушрӯи замонавӣ, наздикии аптека, наздикии масҷиди панҷвақта, наздикии мағозаҳо ҳозираша дӯстон. ова ва давоз овардистай неки аму крайникҳои овора гузарондан, учочкора гузарондан, ова ҳози ҳуй накардан дӯстон. неки турбоҳоро кашидан. кадомитон мегирем? пака арзон кардан оштон шава. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6 да қарор дорад. 6.5 сотиқ замин соҳибхонада. занг бизанед бачаҳо. телеграм канала хушрӯ тамошо кунед. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.